Yo, Lexan Fürikuma Ай саргузашти ман эст саргузашти бародар диловаре ки ман имрӯз дарди ӯро рӯи битовар бахшида мешавад ва дилноза ғарибон рекордс ма ӯ ту ошиқиам будем ай синфи ҳашти духтараки хуб сарат хам ба гапо мегашти дӯст медоштем якдигара чихе вақте мо хуш буд нозакову хандаҳои ба зебта мерафта кӯшумаат бастем якҷо мемонем то охирон нафас тезанам мешаем ашуд хела доштем орзу ҳавас бадай хатми мактаба сӯи ғариби палёт барои расходи туй интизорам шама миёд шаҳри бегона ғариб суратам чун карда рӯзона кода шави дароз хати далоқада фуреб мекард ки зиқ нашай мегуфтам ҷой коргармай агар нетам берунум стройка дастом барамай хид ба хид мегуфтам тоқат ки мегзарани рӯзо ӯ духта ба умеди тай ноумедиш наки бахто мардай лавзиш мард мегану айнаги номусиш даамай азоб тоқат кам барои сахт медоштум дӯсташ хотираот пезирум ёд кардам хандаота панҷ мошидай надидамут ёд кардам нигоҳота ёд кардам нозакота рӯзои хишр ширин мона хандида шӯхӣ карда якҷо мактаб равимона дар рӯз нешастен хомӯша як худо чӣ гап боша девона шидастам ба худо ёд кардам овозаша бада як мосанги телефон хабари бад дунё да сарм чапаши дасту то беҳаракат алло ая ман той дарам шо кардестам илтимос зиндагима вайрон накун чизе бад гузашт дига ман асанг назан чӣ хани туй бесаге духтатин чӣ гуфтесай ма харида шаҳри бегона ради ту ҷон кандестам ва барои расходи туй барои ди ҷо омадам куҷо чӣ дӯст дори ту қасамоте нодам аэропорт срочный билет роз тоҷикистон то дари хона шонам ба чашмои гирён дидим ба зебун баришта ба фатай сафедай ғамдор шабин паданалад иқаба умеда ягон зара зиқам неста шахафидай дасти шуша парвои ман надорам беимона бакиш хушай дӯст доридам мибуд ҳаром ошиқам будам мибуд ждат кардам мибуд баром мурданотам мибуд э худо чӣ рӯзай ки омада сари ма ман бояд да бараш мебудум ӯашид зани ма ӯ қадар рӯзои хушу ӯ қадар хотирот мон ӯ вақти хичаён ту лек да дилам захмаш мон Garibon Records.